Солаш 2006. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин салони мошин 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа CD плеер, ин центр замок, калиташ стоп-старт. Ин салони мошин, сиденьёш лифт, мана сиденьё лифт. Ин ҳолати салони кафои мошин. Люкам дорад. 249 000 километр. 249 000 километр пробег. Мотор 2.5, сӯзишвори бензин, расходаш 12 сахта мегардад. Ҳеҷ хеле ки дида истодед, олти мотори мошин. Яъне чашкои пеш, яъне задагӣ, тостагӣ не, яъне. Олти мотори мошинам бисёр хуб. Нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 764 64 76. E36 BMW E36 солаш 94. Ин ҳолати баланди мошин, ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон. Ин дохили салон. Ин CD плеер, коробкаш механик. Пробегаш ҳозир мефаҳмем. Пробегаш 392 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин. Ин люкашам ҳаст. Мотор 1.6, сӯзишвори газ бензин. Расход чандта? 10 та газ кардӣ, не? Расходаш 10 та газ кардӣ, 110 километр мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 25 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 202 66 50. Ёдовар мешем, рангҳои мошин родной, ини худаш ягон бор краска шудагиш не. Mercedes Benz GL солаш 2013. Мошин вагон мебошад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Намуди берунаи мошинам бисёр дар ҳолати хуб. Ойнаи сиёҳшиша. Ин дохили салон, 4 электропакет, ин сиденьёш лифт, сиденьёш полный лифт, ин центр замокаш, пробегаш 89 000 километр. Яъне монитор, борт компютер, климат контрол, ин сиденьёи пеш обогрев мешавад, охлаждение обогрев. Ин ҳолати салонҳои мошин. Сиденьёш кожаный. Ҳама наворотҳои ин замона. Ҳама наворотҳои ин замона. Коробкаш автомат. Ин ҳолаташ бисёр хуб, мани люкаш. Ин ҳолати салони кафои мошин. Бомаш панорама. Ма мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 35, сӯзишвори дизел, расходаш 12 сахта мегардад. Мен чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 450 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 819 41 92 707 68 68. Toyota Corolla Verso солаш 2006. Мошин вагон мебошад. Яъне намуди берунаи мошин. Намуди беруна. Ҳозир аз дохилаш барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, борташ компютер, пробегаш калиташ ин стоп-стар. Ин пробегаш оли мефаҳмем бо. Ин ҳолати салони мошин бисёр ҳолаташ хуб. Пробегаш ҳам нишон тиҳед. Ин ҳолати салони кафои мошин. Пробегаш 277 000 километр. Мотор 1.8 дизел ин? Бензин. Бензина. Расходаш чанд? Трасси 6 километр ва баъд 4 ҳафта. Расходаш 6 литр 7 литр 100 километр мегардад. Бозана омад бензин. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Шахсоне ки мехоҳанд ҳамин мошина дастрас кунанд, ин дохили бозоранда омда ба ҳузур дида метавонанд. Mercedes-Benz солаш 92 192 кузов. Яъне комплектатсияш элеганс. Ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Аз ин дохили салона мебинем. Коробкаш механик, CD плеер, пробегаш 459 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин. Мотор чанд? Мотор 1.8. Сӯзишворӣ газ, бензин. Расходаш чанд? Расходаш 10 газгири 75-80 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 22 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 177 11 71.